салом алейкум барои спортсмено, барои нафароне ки ягон ҷошон травма доранд, ягон ҷошон дард мекунанд, барои нафароне ки дар хунукӣ меистанд, барои нафароне ки мехоҳанд саломатии худро барқарор кунанд ва ҳамавақт сеҳати саломат бошанд. Пас ба канали мо аввал обуна шавед ки хабарҳои беҳтарина шумо бишнавед. Дуюме ки массажи китайский тамоми намудаш марҳамат дар Таганский Ряд. Бародаро наворо та охира тамошо кунед. Адресошон ҳаст. Банка мемонед, сӯза мемонед, шиша мемонед, массаж дар кора, пресс дар кора, чизи хеле ки шумо дар маъқулай. Марҳамат равен қатъиян ҳамин бародаре ки аз Китай омадаги дар Таганский Ряд кор мекунад. Бинед чӣ хел массаж карда истодааст. Шуморо манам хел массаж мекунад. Агар ягон ҷо травма гирифта бошад ё ревматизм дошта бошед ё ки рагҳои поотон биромада бошад, марҳамат рафта лечение гирен. Як курс ду курс мегирем, баъд мефаҳмем фоидаша. Бародаро бо ма рафта аз пеш ҳамаи корхонара ба пуррагӣ ба навор мегирем барои шумо бародаро, ки шумо дар канали мо подписатсия мекунед, лайк мемонед ва наворо поделитсия мекунед. Дар комментария фикри ақидаҳои худро нависен. Албатта мо кӯшиш мекунем ки ҳар чизе ки фоида ба мардуми мо боша, мо кӯшиш мекунем ки рафта наворбардорӣ кунем ва пешкаши шумо хоҳем кард. То бозди дустони азиз, Синемед китайский центр. Ина бародаро, торговый центр Таганский Ряд, 3 этаж, ход рядом ногам. Хай тогда номерошон занг занед, хубтар настар бо шумодан бефаҳмонанд адресша дар куҷоай. Марҳамат.